дар имрӯза видео хонаҳои арзон барои тамошобини канали Саудо ТВ. Пашти ай ҳамаи ҷо хона ҳастай. Ай ҳамун ҷое ки шумо дар хона дар корай, ҳамун нархҳое ки шумо мехостед мо мондем бачаҳо азиз. Имрӯз чандумай? Ассалому алайкум дӯстон азиз. 14 августи 2026 сол 8 хонаи якта эълон бари шумо дӯстон. Дар масъалаи қабули реклама кадометон хона, мошин, замин, квартира, аппарат, техника, компания, офис умуман чӣ молу чӣ маҳсулот фурӯш дорем дар ватсап нависед. ҳатто омада хонаҳотонро аз пеш навор мекунем. Лайкҳоро монед, подписатсия кунед. Инами ватсап ма барои қабули реклама дӯстон. Айки ҷо хона, замин, квартира дар корай комментария кунед. То чанд сума дар корай навора то охир тамошо кунед. мо дар бораи ҳар як хона маълумоти пурра мегем. адресҳоша мехонем, фақат рақамҳои соҳибхонаҳо гузошта мешавад. навора тамошо кунем бачаҳо. дӯстони азиз, кадоми шумо дар Москва, Московский област кор, фаъолият, зиндагӣ мекунед, борҳои ҷамъ карда доред, хоҳиши ба ватан равон кардан доред? Ширкати Акай Нозим яке аз беҳтарин ширкатҳое ки ҳами системаи грузовойда кор мекунанд. Ине ки борҳои шумо аз 100 кило зиёд боша, худшон ба мошинашон меянд, бортонро қабул мекунанд прямо Тоҷикистон. Борошон 10-15 рӯз як рейс Тоҷикистон меравад дӯстон. ба куҷо меравад? ба Душанбе, Ҳисор, Шаҳри Нав, Регар, Ваҳдат, Бохтар, Вахш, Хуросон, Ҷиликур, Шаҳри Туз, Ёвон, Норак, Данғара, Темурмалик, Фархор, Ҳамадонӣ, Восеклоб ва дигар самтҳо низ меравад дӯстон. 4 ватсапшона аз думи канали Саудо ТВ муроҷиат кунед. иншоалло ки боротона дар кӯтоҳтарин муддат бурда мерасонад бачаҳои азиз. ба дили пур аз номи канали Саудо ТВ ба ширкати Акай Нозим муроҷиат кунед бачаҳои азиз. ва нафарое ки ҳами ютуб канали Саудо ТВ-ра тамошо карда наметавонед. ҳами Саудо ТВ дӯстон телеграм канал дора. мо ҳами телеграм канал кушодем ба хотири шумо дӯстон. дар инҷа видеоҳо сифати олӣ қати мисол гузошта мешавад. марамадина адделни мегзорем. гизарен силкаи ҳами телеграм канали ман дӯстон дар комментария мондагиай. бидроен прямо телеграм моро тамошо кунед. хонаҳои арзон дар хизмати обуначиҳои канали Саудо ТВ дӯстон азиз. ҳами эълона дӯстон сериёз гӯш кунед. мега ки ассалому алайкум дӯстони азиз. мо 10 хона дар корай аз Душанбе 46, 61, 63, 64 микрорайон. хулоса ки аз Душанбе боша мо хона мехарем мега. яке хеле хонае ки 2 миллион 3 миллион нева хонаи арзонтар боша бо хубай. хонае ки мисол тайёр боша агар мо мехарем. ина ватсап ахираш 45 81 кадометон дӯстон дорен марамат беҳад шанси хубай. ҳами якадам мисол дар корай фақат одамое ки дорен хонаҳои фурӯшӣ ба дили пур нависен иншоалло ака мехарад дӯстон азиз. дӯстон мегзарем ба якумин хонаи назди ҳавлигӣ. бародаро дар бораи хонаҳо маълумот метем, фақат ки гӯш кунед рақамҳои соҳибхонаҳо гузошта мешавад телефонашон. 4 комнатагаҳай дӯстон. 6 сотиқ замин дорад дӯстон. ремонтош просто хушвак кадагиай. 4 дар хона, 1 ошхона, ошхонаи калон, ҳамом даруна ва беруна. деҳаи хушманзар аз қалъаи Ҳисор 5-6 километр дуртаракай. бо ремонт ва бо чизи чорааш аз ҷумла холодильник, стиральная машина, об, свет 295 000 сомон. 4 дар хона плюс ошхона дора. 6 сотиқ замин дора. шаҳри Ҳисор, маҳаллаи Хушманзар. боқимонда маълумотро бигирем бачаҳои азиз. 295 000 сомонӣ занг бизанем. мегзарем ба дуюмин хонаи фурӯшӣ. дӯстони азиз нигоҳ кунед. 2 комнатага 45 квадрат, этажи дуюм 189 000 сомон. дигар чӣ хеле нарх монем бародаро? ина марамат варианти беҳад хубайда. 2 дар хона, этажи 2 45 квадрат 189 000 сомон. дар кӯчаи Саховатай бародаро. хона дар ҳолати хуб қарор дорад. бо тамоми чизу чорааш фурӯхта мешавад.
аз ҷумла кондитсионери 18 куба, мебел, хуб об 24 соата, тамоми шароитҳо барои зиндагӣ ҳаст. Документҳои 100%, срочно. агар ки видеои хона лозим боша бо дар ҳамаи рақамҳои банависед, роҳӣ мекуна 189 000 сомон дар ноҳияи шаҳри Нав, Чептура, кӯчаи Саховат. ина маромад бигирем бачаҳо. хонаҳоро дар бораш маълумоти пурра мегӯям дӯстон, гӯш кунед, баъд маъқул боша агар занг бизанед. мегзарем ба сеюмин квартираи фурӯшӣ. дӯстон, дар ҳамин доме ки мебинед, мо дорем квартира дар ошёнаи 12-аш. ина маромад 49 квадратай 255 000 мегӯянд. нарха бинед дӯстон, просто зурайда. лозим боша бигирем бачаи азиз. маълумотро гӯш кунед. 255 000 сомон, этажи 12, 49 квадрат, дар Сивдиим микрорайон, назди тӯйхонаи Тоҷикистон. хуб, хонаи фурӯшӣ 32 квадрат, 49 квадрат, Сивдиим микрорайон, сари роҳ, назди тӯйхонаи Тоҷикистон. боқимонда маълумотро дӯстон мегирен. ҳамин қаги бачаҳо душанбе нест, бо фикр накунед душанбе. лайкҳоро монед, подписатсия кунед бачаҳо, фикротона комментария кунед, чизе ки дар кора нависед, иншоалло ки мо ҳаракат ка навортон мекунем бачаҳо азиз. ин ҳамин дом беҳад доми замонавӣ, доми фасон. мегзарем ба чорумин квартираи фурӯшӣ. дӯстони азиз, 53 квадрат, духонага дар ошёнаи панҷум 251 000 сомон. иш чӣ хел вариантай? иш ҳам созай дӯстона, 251 000, панҷум этаж, духонага 53 квадрат. фавран фурӯхта мешавад. хона дар хонаи яъне ки бароҳат дар ошёнаи панҷум, бинои 13 ошёна ба фурӯш гузошта шудааст. тирезаҳои панорамавӣ. хуб, шаҳри Турсунзода, регари пешина. яъне ки кадомитон да лозим боша, боқимонда маълумотро дӯстон бигирен. мегзарем ба панҷумин хонаи фурӯшӣ дӯстони азиз. яъне ки боз ҳастаи квартираи фурӯшӣ, духонага квартира дар ошёнаи сеюм, масоҳати 46 метри квадратӣ, дар панҷум микрорайон дӯстони азиз, доми рақами 2, доми советӣ, пушти магазини Шоми Турсунзода дӯстони азиз. яъне ки аниқтараш дар шаҳри Турсунзода, регари пешина, 280 000 сомон, 46 квадрат, духонага, этажи сеюмда қарор дорад. ина маромад варианти созай, варианти беҳад хубай. пушти магазини Шоми Турсунзода. бардоро, ами наворда лайк монен, подписатсия кунен, чизе дар кора комментария кунен. худохоҳ мо ёфта навортон мекунем. вақте ки комментария карден, одамое ки дора кудусон ва ё равон мекунам ода. хеле ва ё шумо реклама кана метавонад ки шумо прямо тамошо кунем. через сайтҳои мо шумо тамошо ка хона мехарем. мегзарем ба шашумин квартираи фурӯшӣ дӯстон азиз. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки дар ҳолати ремонти замонавӣ дӯстон. яке аз беҳтарин ҷойда қарор дорад. духонага кардагиай, этажи 8 дӯстон, масоҳати 55 квадрат, дар этажи 8, духонага, ремонти хушрӯ, ремонти замонавӣ, дараҷаи олишқатӣ, бе камбудӣ. фавран фурӯхта мешавад. хона дар Ленский район, қабароти фабрика Ленинград, ноҳияи Рӯдакӣ. дом тайёр, сари роҳ, 55 квадрат, хона дар этажи 8, 12 этажни дом дӯстони азиз, духонага фурӯхта мешавад. арзиш 399 000 сомонӣ бо муомилаи қати 55 квадрат метр. нархи созай дӯстон 399 000, 55 квадрат, бо ремонти замонавӣ, дараҷаи олишқатӣ. успед кунед дӯстон, шанси хуба айда сатен бигиренеш.
мегзарем ба ҳафтумин квартираи фурӯшӣ. ҳамин квартирам дӯстон соз ғалатӣ нигоҳ кунед. як хонагай 40 квадрат этажи шашумда дӯстон қарор дорад. 40 квадрат бо ремонти замонавӣ 338 000 сомон, 6 этаж. ина марамат дар Сомониён қарор дорад. райони Сомониён 1 то лифт дорад. дар ҳар як ошиёна мега обҳои зидди сӯхторӣ дорад. бино навсохт 9 ошиёна. дар ошиёнаи шашум ҷойгиршавии маркази шаҳри Ваҳдат, кӯчаи Сомониён 338 000 сомон. рақамошон рӯи экрани шумо боқӣ монда. маълумотро дӯстон занг зад бигиред. дӯстон мегзарем ба ҳаштумин квартираи фурӯшии имрӯзамон. ҳамин квартира дӯстон аз дигарош фарқияти калон дошт. мақсад ки арзонтар ба дар ахир мондем. мо мегӯем ки бачаҳо бисёр навора нагзаронед, то охира тамошо кунед. иншоалло гап мешавад дӯстон азиз. дукомната квартира дар этажи аввал, масоҳати 42 квадрат дар ноҳияи Фирдавсӣ дар шаҳри Душанбе бо ремонти замонавӣ. дӯстон азиз, 42 квадрат метр, райони Фирдавсӣ, шаҳри Душанбе. хонаи фурӯшӣ дар Фирдавсӣ, поёни Корвон, роҳи Гулпарвар, аз роҳи Калон 300 метр дарун. дом мега байни ҳавлиё, доми 3 этажа, хона дар этажи якум, масоҳати 41,6 квадрат метр. занг занед бачаҳои азиз. яъне ки 380 000 сомонӣ. дӯстон лайкҳоро монем барои реклама муроҷиат кунед. хонаҳотонро омада аз пеш анавор мекунем. сарбаланду хонаобод бошед бачаҳои азиз.